дар мавҷ барномаи иттилооти хабар. дар душанбе бо харҷи $5 миллион корхонаи истеҳсоли таҷҳизоти барқӣ бунёд мегардад. сӯхтор дар Тольятти муҳоҷири тоҷик ду фарзандашро наҷот доду кӯдаки 2 солааш ҷон бохт. ҷаҳиши нархи гази моеъ дар Тоҷикистон. роҳи Душанбе Хуҷанд дубора боз шуд. аз рухсатии бемузди кормандон то қарзи маош, зарбаи ҷиддии пандемия ба фурудгоҳи Хуҷанд. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Тамулоева. салом. ширкати тоҷик гидроэлектромонтаж тасмим гирифтааст ки дар шаҳри Душанбе корхонаи саноатӣ оид ба истеҳсоли таҷҳизоти барқӣ ба роҳ монад. дар робита ба ин дар кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ байни ҳукумати Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж оид ба сохтмон ва истифодаи корхонаи истеҳсоли таҷҳизоти барқӣ дар шаҳри Душанбе созишномаи сармоягузорӣ ба имзо расид. тавре дафтари матбуоти кумитаи сармоягузорӣ хабар додааст, тибқи нақша корхонаи саноатии истеҳсоли таҷҳизоти барқӣ дар майдони 7 гектар сохта шуда беш аз 200 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин мешаванд. корхонаи мазкур дар доираи амалигардонии ҳадафи чоруми стратегии ҳукумати Тоҷикистон саноати кунонии мамлакат бо сармоягузории умумии $5 миллион амрикоӣ бунёд мегардад, гуфта шудааст дар хабари кумита. ҳамзамон қайд шудааст ки татбиқи лоиҳаи мазкур ба амалишавии барномаи давлатии мусоидат ба содирот ва воридот ивазкунии Тоҷикистон мусоидат намуда ба ҳадафи миллии чоруми стратегӣ дар самти саноати кунонии кишвар мутобиқ мебошад. дар ноҳияи Тольятти Русия дар як анбор сӯхтор сар задааст ки талафоти ҷонӣ дар пай дошт. котиботи шӯъбаи назорати вилояти Самара хабар медиҳад ки дар сӯхтор кӯдаки 2 сола аз Тоҷикистон ҷон бохтааст. ба иттилои манба, дар анбори мазкур як хонаводаи тоҷик зиндагӣ мекарданд. ҳодисаи нохуш санаи 24 феврал сар задааст ва сабаби он нодуруст истифода шудани дастгоҳи гармидиҳӣ арзёбӣ мешавад. манба меафзояд, муҳоҷири тоҷик 2 фарзанди худро аз алангии оташ берун овард, вале фарзанди 2 солаи ӯ ҷон аз даст дод. гуфта мешавад, волидони кӯдаки марҳум ҳоло дар беморхона қарор доранд. зимнан қайд мешавад ки пас аз сӯхтор прокуратура санҷиш ташкил карда, дар ҷараёни он маълум гардид ки анбор барои фаъолияти тиҷоратӣ бо иштироки муҳоҷирон истифода шудааст. ҳоло қонунӣ будани кори шаҳрвандони хориҷӣ тафтиш карда мешавад. чанде пеш роҳи мошингарди Душанбе Чаноқ бинобар зиёдбориши барф ва тармафароӣ ҳаракати тамоми намуди нақлиёт муваққатан боздошта шуд. чанд лаҳза пеш ширкати Айрез масъули нигоҳдории роҳи Душанбе Чаноқ аст хабар дод ки баъди бартараф намудани тармаҳо, тоза кардани роҳ аз барф ва коркарди он бо маводи зидди лағжиш ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз Хуҷанд ба самти Душанбе оғоз гардид. гуфта шудааст ки роҳ пурра кушода шуда ҳаракати нақлиёт аз ҳарду ҷониб имконпазир гардид. манба ёдовар шудааст ки бо мақсади эҷод накардани монеа ба ҳаракати дигар намуди воситаҳои нақлиёт, гузариши автомобилҳои буркаши ядакдор ва фураҳо муваққатан маҳдуд карда шудааст. ҳамзамон роҳбарони ширкат ба маълумоти ронандагон расониданд ки дар ин мавсим ҳолати техникии воситаи нақлиёт, риояи талабот ва меъёрҳои муқарраршудаи бехатарии ҳаракат дар роҳ, аз ҷумла бо лавозимоти ҳимоявӣ муҷаҳҳаз будан бояд пайваста дар мадди назарашон бошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои охир гази моеъ тақрибан 14% қимат шудааст. дар оғози соли 2021 нархи гази моеъ барои 1 литр 4 сомонӣ буд, аммо аз нимаи моҳи феврал сар карда арзиши он боло рафт ва имрӯз барои 1 литр ба 4,55 дирам расидааст. дар ҳамин ҳол сарфи назар аз болоравии нархҳо дар ҷумҳурӣ камбудии гази моеъ вуҷуд надорад. парвоз нест, даромад ҳам нест. гуфта шуд ки COVID-19 чӣ қадар ба хазинаи фурудгоҳи Хуҷанд зарба задааст. бино ба маълумоте ки зимни нишасти матбуотӣ ироа гардид, дар қиёс ба соли 2019 сатҳи даромади фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд соли гузашта 122 миллиону 848 ҳазор сомонӣ кам шудааст. соли 2019 ин корхонаи вилояти суғд ба андозаи 81 миллиону 660 ҳазор сомонӣ даромади соф ба даст оварда буд. Юсуф Маюсуфов, котиби матбуотии фурудгоҳи Хуҷанд иброз намуд ки ба дунболи коҳиш ёфтани сатҳи даромад, ҳаҷми хароҷот ҳам дар ин давра ба маблағи 34 миллиону 819 ҳазор сомонӣ кам гардид.
фурудгоҳ натиҷаҳои молиявии худро дар соли 2020 ба маблағи 6 миллиону 368 ҳазор сомонӣ зарар ҷамъбаст намудааст, гуфт Маюсуфов. масъулин дар нишасти матбуотӣ иброз намуданд ки соли 2020 аз 2592 адад ҷамъи хатсайрҳои ба нақша гирифта шуда танҳо 619 парвоз сурат гирифта, бо сабаби хуруҷи пандемияи COVID-19 1979 парвози ҳавопаймоӣ иҷро нашудааст. фурудгоҳи хуҷанд дар давраи ҳисоботӣ зиёда аз ба 152 ҳазор мусофир хизмат расонидааст ки ин рақам нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 77% коҳиш ёфтааст. парвозҳо дар фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд аз ҷониби ширкати ватании Somon Air ва ширкатҳои байналмилалии Sibir, Ютейр, Уральские авиалинии, Рӯз-Айра, Tianjin Airlines ва Bon Air Хаваклик анҷом дода шудааст. роҳбарони фурудгоҳи хуҷанд ҳамчунин гуфтанд ки бинобар қатъ гардидани парвозҳои мунтазами ҳавопаймоӣ ва коҳиш ёфтани ҳаҷми кору хизматрасонӣ шурӯъ аз моҳи марти соли 2020 70% ё ҳудуди 600 нафар аз 824 кормандро ба рухсатӣ бемузд фиристодаанд. масъулин таъкид меварзанд ки фурудгоҳи хуҷанд барои қабул ва гусели парвозҳои байналмилалӣ имрӯзҳо омода аст. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. То барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.